ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзаамон дар хитои бозор ҷойгир мебошад. Аз ин тараф мебелни ва роҳ ба сӯи текстил, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи фурудгоҳ. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст, ҳамин бино. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар ин ҷо мағозаҳову дорухонаҳо, ин мактаб асту рост мерему ба дасти рост мегардем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. Аз 12 ошона иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар 9 ошонаш ҷойгир аст. Ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар 9 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 12 ошона иборат мебошад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед ҳамаш меистад дӯстони азиз, аз беғарзи як мошини дарздӯзи дигар ҳама чизҳояш меистад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат шуруъ мекунем. Ин даромадгоҳи хона мебошад. Прихожа роҳ раваз дӯстони азиз. Дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона тиреза дорад, ҳоҷатхона бо ҳаммом ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз якум ҳуҷра шуруъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. байни меҳмонхона ва ошхона боз дари байни ҳуҷрагӣ ҳаст дӯстони гиромӣ. бениҳоят як чизи хуб мебошад, чунки баъзор метавонед вақте ки меҳмонотон мебояд, баъзор метавонед аз ошхона хӯрокҳоро, чизҳои лозимиро якбора дароварда ба меҳмонон пешниҳод кунед. хона бо таъмири зебо таъмин аст. соҳиби хона ин хонаро барои худашон таъмир кардагианд, на барои фурӯш. лекин ҳозир аз сабабе ки маблағ лозим аст мефурӯшанд. ҳама чизҳояш меистад дӯстони азиз. кондитсионери 18 куба дорад, телевизор, ҳамаш меистад. якбора мегузарем ба ошхона. ошхона чӣ хеле ки мебинед масоҳати хуб дорад. ошхонаи пурра ва дар дохили ошхона низ кладовка аст. тирезаи хона бошад дӯстони азиз. тарафи роҳи мошингардро нигоҳ мекунад ва дар пеши бино сохтмони маркази савдои нав рафта. бениҳоят як маркази савдои нави бузург мешавад. аз дари ошхона баромадем дӯстони гиромӣ. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. ва ин ҳоҷатхона бо ҳаммом. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. фишори обам баланд аст. сабти хона ба анҷом расид. нархи хона бошад 650 000 сомонӣ. боз камтар савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дару экран ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотир расон мекунем ки канали Дом TJ дар нақдгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.